хабарҳои иқтисодӣ имрӯз 21 сентябр дар Паём ТВ. қарзи кредитории корхонаву ташкилотҳои Тоҷикистон дар нимсолаи аввали соли ҷорӣ каме бештар аз 53,5 миллиард сомонӣ, ҳудуди 5,2 миллиард доллар бо қурби аввали соли 2022-ро ташкил дод. Ин қариб ба андозаи 12% ё худ 7 миллиард сомонӣ камтар нисбат ба нишондиҳандаи аввали соли 2022 мебошад. ҳиссаи корхона ва ташкилотҳои зиёновар аз шумори умумии корхонаҳои ҳисоботдиҳанда аз 19% дар аввали соли равон то ба 22,8% дар охири моҳи июни соли ҷорӣ афзудааст. зиёда аз нисфи корхонаҳои зиёновар дар Душанбе ва минтақаи гирду атрофи он ҷойгир шудааст. Инҳо асосан корхонаҳои саноатии истихроҷи кӯҳӣ, бахши сохтмону нақлиёт ва соҳаи алоқа мебошанд. қарздори нисбатан зиёдтар байни корхонаҳои Тоҷикистон ширкати Барқи Тоҷик мебошад, ки қарзи кредитории он то нимсолаи аввали ҳамин сол 32 миллиард сомонӣ, ҳудуди 3,1 миллиард долларро ташкил медиҳад. ҳукумати ҷумҳурӣ ҳанӯз соли 2019 ба сохторҳои марбута дастур дода буд, ки дар мавриди коҳиши қарзҳои корхонаҳои бузурги давлатӣ чораҳои таъхирнопазир андешида шавад. бо ин мақсад шӯрои ҳамоҳангсоз оид ба масоили идоракунии хавфҳои молиявии корхонаҳои давлатӣ таъсис дода шуд. шӯрои таъсисёфта ба ҳимоя аз манфиатҳои молиявӣ ва амволӣ, ҷорисозии идоракунии корпоративӣ ва беҳбуди фаъолияти корхонаҳои давлатӣ, ки ҳиссаи давлат дар он зиёда аз 50%-ро ташкил медиҳад, ӯҳдадор шуд. мувофиқи маълумоти расмии оморӣ, дар ҷумҳурӣ ҳудуди 800 корхона бо сармояи давлатӣ ба қайд гирифта шудааст, ки бузургтаринашон ширкати алюминии тоҷик, ҷамъияти саҳмии кушодаи Роғун, ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷик Телеком, воҳидҳои Барқи Тоҷик, ҷамъияти саҳмии кушодаи Тоҷик Трансгаз, фурудгоҳи байналмилалии Душанбе, Тоҷик Эйр ва ширкати сементи Тоҷик мебошад. нархи арз. бонки миллии Тоҷикистон қурби расмии асъори хориҷиро нисбат ба пули миллии сомонӣ барои имрӯз 21 сентябр муқаррар намуд. тибқи нишондоди Бонки миллии Тоҷикистон, арзиши пули русӣ дар бозори арзи кишвар 100 рубл 16 сомониву 58 дирам қимат дорад. асъори амрикои 100 доллар баробари 1023 сомониву 61 дирам аст. тибқи иттилои Бонки миллӣ, дар бозори арз 100 евро 1020 сомониву 44 дирам нарх дорад. нархи нафти хом. нархи миёнаи фурӯши ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои Intercontinental Exchange ва Brent Futures Лондон 90 доллару 45 сент муомила шуд. нархи миёнаи ҳар бушка нафти хоми таҳвили моҳи оянда дар биржаҳои New York Mercantile Exchange ва Lightswhite Oil New York 84 доллару 19 сент муомила шуд. нархи тилло. қурби тилло дар биржаҳои Лондон субҳи имрӯз 1666 доллару 17 сент барои 1 унс таъин шуд.